яхешат садқаи вазифаву иззати эҳтироми роҳбари давлат ҳамин катаи кор бора бинем як андеша кунед 10 сол пеш суратто намонед хонатон да суратотон кӯдакотон портрет ки набинед чӣ рангу намуд доштед 15 сол пеш чӣ рангу намуд доштед ҳозир чӣ хонаводар доштед ҳозир чӣ моликат доштед ҳозир дар куҷо будем ки даъват кард ки интихоб кард ки таъин кард яхират баъзен то ҳамин дараҷа кӯрнавакай аз даруни хок оварда имрӯз лампасоро мебинем вая мебинем хоб ман ина роҳ кардам 27 миллион доллар 27 километр 27 миллион доллар шуд хоб мана мактаб месозам вазири тандурустиро супоридам баъди 2 солда коллеҷи тиббӣ муайён мекунад як ҷой наздавай кунед ақал 250 кас таҳсил кунад ҳоло мо дар ин ҷо хобгоҳ бунёд кардем мактабашам зарфи 1 солда барои 500 нафар таҳсил месозем ҳисоби давлат барои ятимон як танито оилаҳои камбизоатам ки агар шароит шавад дар ин ҷо таҳсил мекунад роҳҳои асосиро мо овардем ана ки соҳибкоро ҳар кадомат кӯчаҳои деҳоти кангурда вай мекунед тақсим мекунед санга майдакунак оли хитоа даи намак нагирифтиян асфал кунед дар ҳамин қади роҳ нангу номус кунед ман гуфтам 100 метр 200 метр 500 метр кӯчаҳои дохили хади ҷамоата вай кунед шукронаи як лаҳзаи зиндагӣ кунед мо бояд баъзан ба амалҳои дигари зишт даст занем мо бояд забони покиза надошта бошем мо бояд дои падару модари худро нагирем хизмат накунем мо бояд ба ҳамсоягони худ дуруст салому алейк накунем ҳамин тавре хуб ҳамин бо ҳамин аст